салом духталабони азиз, хушомадед ба канали Муҳаммад Амин Назруллоев ва мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи реша аст. Мавзӯъ камтар бисёр аст, камтар моментҳое аст ки қинфаҳм аст, ҳаракат мекунем ки содда осон фаҳмонам. Барои ха як дафтара мегирем, ручкара мегирем, дар пеши компютер мешинем ёки телефон ёки планшет фарқ надорад ва мавзӯъро хуб ай худ мекунем. Аи мавзӯъ дар маркази миллии тести савол ҳаст ва дар оянда низ меояд. Ба канал подписаться кунед, лайк монед ва комментария нависед. Реша ин узви вегетативии растанӣ мебошад. Вазифаҳои асосии реша инҳоянд. Якум, мустаҳкамкунии реша дар рӯи замин. Яъне ки реша ами дарахта ёки навъи растаниро дар замин мустаҳкам нигоҳ медорад. Ва вазифаи дуюм, и ки любой кас медонад чиза, и ҷабидани об ва намакҳои минералӣ ва нақлиёти ин моддаҳо ба қисмҳои рӯизаминии растанӣ. Яъне ки реша вақте ки аз замин об ва намакҳои минералиро меҷабад ва ҳамин об ва намакҳои минералиро ба чӣ? Ба қисми рӯизаминии растанӣ, яъне ки ба навда, ба баргҳо ва ба меваҳо чикор мекуна? Транспорт мекуна. Нақлиёти маънош ҳаме ки транспорт мекуна, яъне ки мебара, мерасона ба кадом қисмо? Ба қисмҳои рӯизаминӣ. И естественно реша ин қисми чи аст? Зеризаминии растанӣ. Агар ами узвҳои растаниро ба ду қисм ҷудо кунем, қисмҳои рӯизаминӣ ва зеризаминӣ, реша ин чи қисми зеризаминии растанӣ ба ҳисоб меравад. Исключениеро составид мекуна, дар баъзе растаниҳо решаҳои ҳавоӣ ҳастанд ки вайро мо дар назар намегирем. Дар аксарияти растаниҳо реша ин узви зеризаминии растанӣ ба ҳисоб меравад. Ва дигар вазифаи реша ин иштирок дар афзоиши нашвӣ, яъне ки афзоиши вегетативӣ иштирок мекунад реша. Яъне ки барое ки як дарахта мо мисол гирем ки 10та бошава, ай ҳар як решаи ҳамун гирифта, агар мо 10та решачаи ҳамун майдаки ҳамонро гирем дар хок шинонем, ҳамун дарахт чи зиёд мешава. Яъне ки дар ин намуди афзоиши дарахтҳоро чӣ мегӯянд? Афзоиши нашвӣ ёки вегетативӣ. Барои чи вегетативӣ пурсанд? Агар ба хотире ки ба узви вегетативиш, яъне ки ба узви нашвиш чикор кардак? Афзоиш ёфтак. Яъне ки агар мо аз ягон дарахта мисол мебинем дар ягон хонаи хештавор, мисол дарахти тут, дарахти олуча, дарахти себ, вақте мефурад ки ҳами дарахт ба хонаи худат биёрӣ, чикор мекунӣ? Метавонӣ ки решаи ҳамонро гирӣ, бари бишнонӣ, қати як навдаш чикор мекуна? Меброя. Ҳамун дарахте ки дар хонаи мисол хештавор дидӣ, ҳамун дарахт меброя. И вазифаи чи? Иштирок дар афзоиши вегетативӣ мебошад. Решаҳо чанд намуд мешаванд? Решаҳо се хел мешаванд. Решаҳои асосӣ, решаҳои паҳлӯӣ ва решаҳои иловагӣ. Решаҳои асосӣ аз ҷанинӣ, аз решачаи чӣ? Аз решачаи ҷанинӣ инкишоф меёбад ва дар натиҷа ҳамин решачаи ҷанинӣ чӣ мешавад? Решаи асосӣ мешавад. Баргардем ба мавзӯи тухм. Агар мо ҳамунҷа хушуб хонда боше, дар ҳамунҷа дар даруни тухм решаи ҷанинӣ ба ҷо шидагӣ аст. Яъне ки решаи ҷанин гуфта ҷанин гуфтад, яъне ки решачае ки дар батн астишу, дар ҳамун даруни тухм майда аст ки ба микроскоп дида мешавад. Ана ҳамун решача агар инкишоф ёбад, дар оянда ҳамун решачаи ҷанинӣ чӣ мешавад? Решаи асосӣ мешавад. Дигар намуди решаҳо, ин решаҳои чи аст? Паҳлӯӣ. Решаҳои паҳлӯӣ решаҳои ҳам аз решаи асосӣ ва ҳам аз решаи чи? Иловагӣ рӯйдодаро паҳлӯӣ меноманд. Агар дар расм нигоҳ кунем, инаи решаи асосӣ аст. Инаи решаи чи аст? Асосӣ. Инами чиз? Решаи асосӣ ай. Ҳама ами решаҳай, ки инами главни тираш чи ай? И решаи асосӣ ай. Решаи паҳлӯӣ чикор мекуна? Ай решаи асосӣ чи? Инкишоф мебарад. Решаи паҳлӯӣ ай. Решаи паҳлӯӣ. Ва сеюм намуди решаҳо, и решаҳои иловагӣ аст ки аз қисмҳои зеризаминӣ ва бисёртар аз чи? Аз поя месабзад. Инаи поя боша агар, поя аз барҳои ҳами поя агар бисабзад, ира мегӯянд чи? Решаҳои иловагӣ. Ира мегӯянд решаҳои иловагӣ. Расма хуб дар ёд бигирем, барои ки метавонад ки ҳамин савол биёяд. Так, гуфтем ки се намуд реша мешавад: решаи асосӣ, решаи паҳлӯӣ ва решаҳои чи? Иловагӣ. Ира хуб дар ёд бигире, дар экзамени хеле савол мебиёяд.
шабакаи реша чист? Шабакаи реша тамоми, то есть тамоми решаҳои рустанӣ дар якҷоягӣ ки дар маҷмӯъ шабакаи решаро ташкил медиҳанд. Ба забони русӣ координативаи система мешавад. яъне ки ҳамаи реша, ҳамаи решаҳо, яъне ки дар якҷоягӣ решаи асосӣ, решаи паҳлӯӣ ва решаи иловагӣ ҳамаш агар мо ҷамъ кунем чӣ мешавад? И шабакаи реша, яъне ки ба забони русӣ координативаи система мешавад. ду намуди шабакаи реша мавҷуд аст. Якумаш и шабакаи решаи тирреша ва дуюмаш чи патак реша. дар тирреша агар мо бигирем мисол барои баробар кардан қоқу ва ҷорубагро, мисол мебинем ки дар қоқу и чи аст? Тирреша. Решаи асосӣ чи видния, яъне ки дида мешавад. Решае ки дар он решаи асосиш аз дигар решаҳош фарқ мекунад, ира меган шабакаи чи шабакаи кадом намуди шабакаи реша аст? Тирреша. агар мо ҳамин главни коренша бидем, яъне ки решаи асосиша бидем, ин мешавад тирреша. агар ки мо мисол вақте ки растании айзамин меканем ва дар онҷа бисёр решаҳои майдаи паҳлӯиву иловагӣ ҷойгир аст ва решаи асосӣ дида намешавад, агар решаи асосӣ дида нашавад, ин намуди системаи решагӣ чӣ ном дорад? Патак реша. дар ёдтон мегирем шабакаи реша духе мешавад, яъне тирреша ва патак реша. дар тирреша, дар шабакаи решаи тирреша решаи асосӣ намудор аст, решаи асосиро дида мешавад. ина решаи асосӣ, ин решаи асосӣ аст. агар решаи асосӣ дида нашавад, ин намуди шабакаи решаро чӣ мегӯянд? Патак реша. Дальше меравем. дар ин расм омадагия ки намудҳои реша, системаи решагӣ, яъне ки тирреша ва патак реша. ина нигоҳ кунед, дар инаиҷа, дар ин расм решаи асосӣ дидагӣ шидагӣ аст. ба хотири ҳамин ира чӣ мегӯянд? ира мегӯянд тирреша, яъне тирреша дар расм хато омадагия. ва дар ин расм чи решаи асосӣ дида нашидагӣ аст, яъне ки ҳамаш решаҳои ба ҳамдигар монанду ба айрӯи размер, айрӯи шаклшон, ира мегӯянд чи? Патак реша. бо такрор мекунам. агар решаи асосӣ намудор бошад, ира мегӯянд системаи решагии чи? Тирреша. агар решаи асосӣ дида нашавад, ира мегӯянд чи? Решаи асосӣ патак реша. ин дараҷа решаи асосӣ чи? Намоён аст. решаи асосӣ намоён аст. барои ин чӣ мегӯянд? Тирреша. Так, дигараш реша дар гиҷо ҷойгирад, яъне ки реша дар дарони хок ҷойгирад. барои гуфтем ки реша вазифаи аз хок ҷабидани об, намакҳои минералӣ, намакҳои органикиро чӣ иҷро мекунад? ҳамин вазифаро иҷро мекунад. аз ҳамин сабаб мо бояд дар бораи хока маълумотҳо дошта бошем. агар мо ягон қисми замин, ягон қисми хокаке бирем, папирёк бибирем ва нигоҳ кунем, аз қисмҳои зерин иборат аст. қисми болоӣ алафу аст ки камтар сиёҳтоб аст, баъд поёнош қисмҳои камтар равшантар аст, баъд поёнош чи қисмҳое ки дигар ранг дорад. ин картинаро дар ҷо дидан мумкин аст. вақте ки побел мекунем, вақте ҳамин замина побел мекунем, мисол бине ҳамун папирёкда ё ки ягонҷо чиқрӣ мекунам, ҳамун слоё, ҳамун қабатҳои хоб аз рӯи рангшон чӣ кор мекунад? Фарқ мекунад. вот барои ҳамин хокам меомӯзем. хок чист? Хок ин қабати ҳосилхези замин аст. қабати чӣ? Қабати ҳосилхези замин аст. яъне ки замин бисёр қабатҳо дорад. именно ҳамун қабати ҳосилхезро чӣ мегӯянд? Хок мегӯянд. хок аз чӣ иборат аст? аз гумус, яъне пору хок, аз гумус ва пору хок. пору хок ин чист? пору хок ранги сиёҳтоб дорад. аз ҳисоби чӣ? яъне ки бахшиш сиёҳтобӣ, ҳамин сиёҳ будани ҳамун хок аз ранги ҳамин чи пору хок вобастагӣ дорад. а пору хок худаш чи аст? пору хок и боқимондаи ҳайвонот, наботот. ҳайвонот и животно мешавад, наботот и растения мешавад. яъне ки барг, чарг, мисол ягон организме ки дар ҳамун болои хок вай мешавад, мемра ё ки меғалта, ҳаваё таҳти таъсири микроорганизмҳо чӣ мешаванд? Мепусанд. ҳамун ҳайвоноту наботот чӣ кор мекунанд? Мепусанд ва дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? Порухок ҳосил мешавад, гумус ҳосил мешавад. дигар қабаташ қабати рег ва гил. ира мо чӣ хел метавонем карда фаҳмида? агар мо як стаканда об бигирем, дар дари ҳамин чӣ кор кунем? Хок бирезем.
хок брезем. Мо мебинем ки дар таги ҳамиҷо чӣ ҳосил мешава? Асадак, яъне ки такшин ҳосил мешавад. Такшин агар нигоҳ бикунем чӣ ҳастаи ҳамин чиз, дар таги ҳамаи чиз чӣ ҳастаи рек, гил ва санг дида мешавад. Яъне ки ё зери об мераванд, ва об мут намешавад. Агар мо ҳамаи обаро бигирем дар ягон дар ин расм омадагия мисол нигоҳ кунед, дар пробирка мо рехтем хока ва қабат ба қабат тақсим шидак ва камтарак ҳамин оба мо мегирем, такшин мекунем ва дар бораи варақ мерезем, алов мекунем, обуш чӣ мешавад? Обуш бухор мешавад ва дар болои ҳамин варақ як питнои сафед мемонад, як доғи сафед мемонад. Ҳамин доғи сафед маънои ӯро дорад, ки дар таркиби хок чӣ ҳастад? Моддаҳои минералӣ ҳастанд. Моддаҳои чӣ ҳастанд? Минералӣ ҳастанд. Моддаҳои маъданӣ ҳастанд. Инро метавонем бубинед як ҷо фаҳмида. Вақте ки мисол агар тифалда агар ов бигирем бимонем, агар ҳамун минтақаи шумо дар ов сахтиш баланд бошад, яъне ки дар таркибаш бисёр намакҳои минералӣ дошта бошад, дар таги тифал, дар танаи кипитокҳо хеле як чизи сафед, як ғурушаи сафед ҳосил мешавад, ки чӣ ҳастанд? Ин намакҳои чӣ маъданӣ ҳастанд. Ҳамин таҷрибаро дар инҷо нишон додагия. Яъне ки мо агар хока дар дари об партоем, вай ба чӣ? Ба қисмот тақсим мешавад. Агар ҳамин обро мо камакакша бигирем, дар болои варақи сафед брезем, ба чӣ? Ба алов гарм кунем, алов чӣ кор мекунад? Обро гарм мекунад, об бухор мешавад ва чӣ? Намакҳои минералие ки дар об ҳал шудагӣ буд, дар ҳамин чӣ? Дар варақ ранги доғи сафед дида мешавад. Ин таҷрибаро нишон медиҳад. Дар таркиби хок бо чӣ ҷойгир аст? Об ҷойгир аст. Инро мо чӣ хеле фаҳмида метавонем? Просто мисол мегирем як қабати хока, даст bilan бубинед, аввали тара намӣ дора, об дора, барои ки борон мереза, борон чӣ мешавад? Дар ин хок меравад. Ва дар таркиби об чӣ ҳастад? Бо ҳаво ҳастад. Дар таркиби хок чӣ ҳастад? Ҳаво ҳастад. Инро мо чӣ хеле таҷриба карда метавонем. Агар мо мисол дар кӯдакимон агар ягон ҳавз обозӣ рафтагӣ бошем, камак агар хока бигирем, хок агар мо дар дари об брезем, ай ҳамҷо чӣ? Пузирёкҳои ҳаво пайдо мешавад. Пузирёкҳои чӣ пайдо мешавад? Пузирёкҳои ҳаво пайдо мешавад. Яъне билиқ мекунад. Ин чӣ маъно дорад? Ин маъно дорад, ки дар таркиби хок чӣ ҳастад? Ҳаво ҷойгир шудагӣ ҳастад. Значит фаҳмидед довталабо, хок чист? Хок қабати ҳосилхези замин аст. Аз кадом қисм меборад аст? Аз пору хок, ки сиёҳтоб аст ва сиёҳтобии хокро чӣ таъмин мекунад? Пору хок аз чӣ иборат аст? Аз чӣ? Боқимондаи чӣ? Ҳайвонот, наботот, барг, чарге ки ҳастанд, ҳамин ҳаваёт таҳти таъсири микроорганизмҳо чӣ мешаванд? Вайрон мешаванд, мепусанд. Ҳавай ба чӣ табдил меёбад? Ба порухок ё гумус. Ва дигар қисми хок гуфтем чӣ? Қабати реги, гил. Дар хок чӣ ҳастад? Гил, рег ва санг ҷойгир аст, ки ҳаматон медонед. Моддаи маъданиро фаҳмудем чӣ хеле таҷриба карда, дар таҷриба фаҳмидан мумкин аст, ки дар таркиби хок чӣ хел мо доказат мекунем, ки моддаи маъданӣ ҷойгир аст. Ин чӣ дар хок чӣ? Об ва ҳаво дида мешавад. Ин як такрорӣ буд, ки ҳамин чизро шумо бидонед. Дал чӣ меравем? барои хок ин бойгарии табиӣ ҳисоб мешавад. Аз ҳамин ҳисоб мо бояд хокро чӣ кунем? Хуб нигоҳ дорем. Заминҳое ки мисол ҳосилхезанд, ҳаракат кунем, ки мисол ҳосилхезнокишон зиёд шавад, ҳосилхезнокишон кам нашавад. Барои ҳамин мо бояд хокро чӣ кунем? Нигоҳ кунем, нигоҳдорӣ кунем, сари вақт меъёрҳои даркориро чӣ кунем? Мо пешбинӣ кунем. Барои ҳамин хокро чӣ кардан дар коррай? Эҳтиёт кардан дар коррай ва хушрӯ нигоҳ кардан дар коррай. Ин слайд хай худтон мехонед. нашнамои иҷод ҳамин чизе ки дар коррай навистагиам, инро худтон мехонем. Мақсади ҳамин чиза меяд, ки хока мо чӣ кунем? Бояд мо нигоҳ дорем. Сари вақт бояд мо шудгориш кунем, намиша нигоҳ бикунем, побелиш кунем, ки ҳамун хок чӣ кунад? ҳосилхезнокиш кам нашавад. Сабзиши реша ва қисмҳои реша. Ин ҳамин расмро нигоҳ кунед. Реша аз кадом қисмҳо иборат аст? Иборат аз чунин қисмҳо. Якум ғилофаки реша, ранги чаллаворӣ, ранги ангуштпона. Агар ба ёдтон бошад, солҳои пеш вақте ки модарамон курпача медӯхтак, дар дастошон як ҳамун чалла медӯхтанд, ки ҳамун сӯзан дастшона чӣ кор накунад? Сих накунад.
инам ҳамхали чӣ дора ғилофак дора. Ғилофак ба монанди ҳамун чалай бигем мешава. ғилофак ҷузъи тақсим дигар қисмаш ҷузъи тақсим дигар қисмаш ҷузъи сабзиш ва дигар қисми реша ҷузъи ҷаббиш ва ҷузъи чӣ гузарониш. И қисмҳои решае ки ира шумо как гуфти русо как 5 палец бояд бидоне, как 5 панҷавали бояд бидоне чӣ дора. яъне ки агар мо решаро ай паҳлӯ нигоҳ кунем аз чунин қисмҳое иборат аст. Аз ғилофаки реша, ҷузъи тақсим, ҷузъи сабзиш, ҷузъи ҷаббиш ва ҷузъи чӣ гузарониш. дар ин схема поли ҳамаша овардагӣ ҳастам. Бояд ира шумо чӣ кунед? аз ёд бикунед. дар бораи ғилофаки реша гап мезанем. аз бофтаи пӯшонанда иборат шудагӣ аст. тез чӣ кор мекунад? абнавид мешава ва вазифаи ҳамин қисм чи аст? Вазифаи ҳамин қисм дар он иборат аст ки ҳуҷайраҳои ҷузъи тақсимро чӣ кунад? Муҳофизат кунад. Муҳофизат. ҳамин ғилофаки реша ҳуҷайраҳои ҷузъи тақсимро чӣ кор мекунад? Муҳофизат мекунад. ва аз кадом бофта иборат аст? аз бофтаи пӯшиш. кӯтоҳу умр аста, тез чӣ кор мекунад? абнавид мешава. ҷузъи тақсим аз бофтаи ҳосилкунанда иборат аст. бофтаи ҳосилкунанда чӣ кор мекунад? тез тақсим мешава. барои ин ном шуда ҷузъи тақсим мондагианд. ҳуҷайраҳои ин қисм тез тақсим шуда миқдори ҳуҷайраҳо зиёд мешавад. Чӣ мешавад? Миқдори ҳуҷайраҳо зиёд мешавад дар инҷа. ва дальши ҳамин ҳуҷайраҳо ба қисми чӣ мегзарад? ҷузъи сабзиш. ҳамин ҳуҷайраҳо дар ҷузъи сабзиш чӣ кор мекунанд? Андозаашон зиёд мешавад. Барои ин хеле сабзиш мегӯянд. Сабзиш маъноеро дорад ки андозаашон зиёд мешавад. Тақсим маъноеро дорад ки миқдор зиёд мешавад. ҳаминро менависам, даётон бигиред. тақсим яъне ки миқдор зиёд мешавад. сабзиш андоза зиёд мешавад. ва ҳамин ҳуҷайраҳои ҷузъи тақсим дар ҷузъи сабзиш андозаашон чӣ мешавад? Зиёд мешавад. ва аз кадом бофта иборат аст ҷузъи сабзиш? аз бофтаи ҳамин давоми ҳамин ҷузъи тақсима, яъне ки бофтаи ҳосилкунанда. дигар қисми реша и ҷузъи ҷаббиш ё ҷузъи муякрешаҳо мегӯянд. ира ҷузъи чӣ мегӯянд? ҷузъи муякрешаҳо. ҷузъи муякрешаҳо аз ҷузъи ҷаббиш аз муякрешаҳои сершумори шаффоф иборат аст. аз бофтаи асосӣ иборат аст. инаи қисмаш кадом бофта аст? бофтаи чӣ? асосӣ. вазифаи ҷузъи ҷаббиш уже номаш худаш мегӯяд ки ҷаббиш ҷабидани об ва намакҳои минералӣ мебошад. вазифааш чӣ? Вазифааш ҷабидани об ва намакҳои минералӣ мебошад. ва дигар ҷузъи реша и ҷузъи гузаронандагӣ аз чӣ? Аз рагҳо иборат аст. яъне ки ҳамаи об, ҳама намакҳое ки дар ҷузъи ҷаббиш ҷабида мешавад, через ҷузъи гузаронандагӣ ба қисмҳои чӣ? Рӯизаминии растанӣ чӣ карда мешавад? Транспорт карда мешавад. яъне ки нақлиёт мешаванд. яъне ки транспортироват мешавад аз чӣ? Аз қисми зеризаминӣ ба қисми чӣ? Рӯизаминии растанӣ. ва аз кадом бофта иборат аст ҷузъи гузаронандагӣ? Аз бофтаи гузаронанда. уже номаш худаш мегӯяд. в общем фаҳмиде, яъне ки реша аз кадом қисмҳо иборат аст. ҳамин бофтаҳош худ даётон бигиред, барое ки савол мебиёяд. яъне ки ғилофаки реша аз бофтаи пӯшиш, ҷузъи аз сабзиш аз бофтаи ҳосилкунанда, ҷузъи ҷаббиш аз бофтаи ҷаббиша бофтаи асосӣ ва ҷузъи гузаронандагӣ аз бофтаи гузаронанда. ира шумо бояд чӣ кунед? Аз ёд бидонем. дальше мерем. сабзиши реша.
این موضوع غمگین نیست به خاطر چی ریشه گفتیم از چی از تخم پیدا میشه همون تخم دار چی هست ریشه چای جنینی هست ریشه چای چی جنینی همین ریشه جنینی ماده غذایی که در تخم هست در خودش گرفته چیکار میکنه نش میزنه یعنی پیدا میشه و در خاک چیکار میکنه مستحکم میشه این همین تخمه این تخم وقتی ماده غذایی که در تخم جایگیر است ریشه جنینی جویدن میگیرد و چیکار میکنه نش میزنه و دلش چیکار میکنه سنی پایان حرکت کرده уже در اینجا چی در خاک آب و ماده مینرالی که هست چیکار میکنه جبیش کرده میگیره و افزایش میکنه میسبزد دیگرش ریشه از نوگش میسبزه ریشه از نوگش میسبزه اگر ما نوگ ریشه را در اینجا اومدگی نوگ ریشه اگر ما ببریم نوگ ریشه را ببریم ریشه اساسی دیگر انکشاف نمی‌یابد و ریشه چی انکشاف می‌یابد ریشه های پهلویی همین خیل ریشه در خاک چی میشه چقر نمیروه و یعنی که چیکار میکنه ریشه های چی پهلویی زیاد میشه و سبزش ریشه چی میشه خوب میشه سبزش ریشه خوب میشه یعنی که دیگه میگه که ریشه از نوگاش انکشاف می‌یابد نوکانی ریشه یعنی که اینجا نوگ یعنی ریشه رو بریدگیان اینا میگن کوچچینونی میگن اینا نوگی ریشه رو برید اگر نیخولا چیکار میکنن نیخولا پیشای شنوندن نوگش میبرن بعد در این خاک میمونن برای که ریشه های پهلویش زیاد انکشاف بیابد و رسانی خوبتر تez ثمر میدهد و همین بریدن این نوگی ریشه رو چیکار میکنن چین با کدام ترمین میگن ترمینی کوچت یعنی که کوچت کردنی نوگی ریشه درباره درازی ریشه ها هر خیلی میشن ریشه های هست که چقدر جایگیر هستن ریشه های هست که میدهک هستن و در اینجا برای اینترس ایرا ما همه شوای کردم شتابه که شما بدونه این سوال با فیلم هست اومدگیه درازی ریشه رستنی غلطونگی میشه گندم میگیریم و یک دو مترای айинаш то 3-5 метр чиқир мерава ана янтоқ ба филми растании янтоқ омадагӣ растании янтоқ то 15-20 метр мерава дами чиқири реша то 15-20 метр мерава реша натанҳо ба поён ба чуқирӣ балки ба таври уфуқӣ ба сатҳи хоки атроф ҳам хеле инкишоф меёбад масалан решаи ҷуворимака яъне ки реша гуфтага ки реша на танҳо синни поён балки реша метавонад ки طرف پهلو رو میچون کنه انکشاف بیابه جا مثال آوردگی که ریشه جواری مکه با اطراف با مسافه 2 متر یعنی که پهن میشه میخواد 2 متر چون میکنه پهن میشه 2 متر پهن میشه ریشه پیاز باشه تا 60-70 سانتی متر ریشه درختان باشد تا 10-15 متر یعنی که یخی وقتا میشه که مثال ده حوالی ما خیلی بودک درختی تو داشتیم و همین ریشهش در تکای سپینی درست شدگی بود که از دیگر قسمی حوالیمون هم خیلی درخت توت بمانده بودک این معنی رو داره که ریشه درختان چی تا 15 مساحت تا 15 متر چکا میکنم دراز شده میتونم درختی سیب هم خیلی میتونم که با اطراف تا 15 متر دوری انکشاف بیابد یعنی که ریشه نه تنها سینی چقر میروم بلکه چکا میکنم طرفی پهلو را میروم این چیزا کی میفهمه اگر دیده باشین وقتی که درخت میکنن درخت میبرن و برای ریشهش برآوردن تای زمین چند قدر مهنت در کاره که ریشه را تای زمین کنی گیری من این چیز دیخم دیدگیم برای هم میدونم که ریشه میتون یکی درخت های چینو را بین ریشه هاشون مثال چند قدر حتی تا دایمو خونه ها را میروه مثال در такой степени مثال کلان شده میتونه برای من خیلی چیزا را چی شما باید بدونید یعنی که ریشه هم طرفی چقری میتونه انکشاف بیابه و هم طرفی چی پهلویی این دایر است مونده شده است که انکشاف ریشه اینجا انکشاف ریشه از تخم است چقدر دکازات میکنه که مثلا همین ریشه انکشاف مییابد خیلی پالوسکا میکشن یا یک تا سه تا چطور پالوسکا میکشن اینجا پالوسکا کشیدگی همین را در او میمونن بعدی چند قبیله که راستین بین این پالوسکا چشتگی درست شدگی این معنی رو داره که ریشه چشتگی ریشه درست شدگی ریشه چشتگی درست شدگی
Амхе избот кардан ки реша чи аз нугаш месабзад. Ва да и расм шумадагия иҷа реша нугш бирдаги нестай, да иҷа нугш бирдагия. Вақте ки реша нугша бирдаги нестай, би реша паҳлуиш кам инкишоф ёфтагия. Вақте ки реша нугша имра, решаи паҳлуи чӣ мешавад? Зиёди баъд инкишоф меёбад. Ира мегӯянд кӯчат шинонӣ. Так, обро ҷабидани реша. Мо ҳама уже медонем ки ҳами реша оба чӣ кор мекунад? Меҷаба мегира. Олимо да ин чиза бояд доказат кунанд. Чӣ ка доказат мекунанд? На нигоҳ кунед. Растанина мегиранд, тюбикаш. Ҳамин растанина мебаранд. Мебаранд, дар ҳаминҷа бояд трубочка мечаспонанд. Ҳамин трубочкаро қати ҳамин чи танаи ҳамин пайваст кардагиам. Ва ҳамин трубочкаро чӣ кор мекунанд? Қатъ мекунанд, дар поёни як пробирка мемонанд. Дар ин ҷа об мерезанд. Ҳамин об через ҳамин трубочка чи дар ин стакан мерезад. Ҳамин хел доказат кардагиам ки реша чи обро ҷабида мегирад. Савол ба вуҷуд меояд ки чӣ хел мисол ҳамин чӣ хел реша обро ҷабида мегирад? Аз ҳисоби чӣ? Фишори решагӣ. Фишори решагӣ. Вақте мо обро мерезем, дар ҷои намуд қувва пайдо мешавад. Ин қувваро чӣ мегӯянд? Фишори решагӣ мегӯянд. Ҳамин ҳисоб чи об ҷабида мешавад. Ин сложный физический процесс аст, физико-химический процесс аст. Барои вақте савол метиҳад ки аз ҳисоби чӣ реша обро ҷабида мегирад? Аз ҳисоби чӣ? Фишори решагӣ. Ба забони русӣ ин мешавад корневое давление. Аз ҳисоби корневое давление ҷабида мегирад. Ҳамин опыта мо метавонем ки вақте ки вақти баҳорда, вақте ҳамин ангурро мебинанд, агар аҳамият дода боше, ҳамун навдаи биридагии ангур якчанд рӯз об мечака, оби ангур мечака. Ин маъноеро дорад ки ҳамун решаи ангур обро кашида гирифтестай, через ҳамун навдош чи дар навдош рафтестай ҳамун об. Моеро дар кӯдаки дарахт гира кардестай. Ин чиз будак. Яъне ки ин обро ҷабидани реша. Аз ҳисоби чӣ мешавад? Аз ҳисоби фишори решагӣ. Вақте мо об мерезем, дар ин расм тарзи дуруст ва нодуруст рехтани об оварда шудааст. Вақте мо обро мерезем, ҳамин об через реша чӣ мешавад? Ҷабида мешавад ва через найчаи ҳамин чиз ба пробирка мерезад. Тавассути чӣ? Тавассути фишори. Кадом қувва ба ҳаракати ҳамин об дар реша овард? Агар савол тиҳад ки кадом қувва мисол способствовать мекунад ки ҳамин об ҷабида бишавад, ҷавобам мешавад ки фишори решагӣ. Корневое давление. Дар ин ҷа ман бисёр чизоро овардагиам. Ин чиза барои хондан ва барои донистанатон шарт ва зарур аст. Хай ира мо гуфтем, то ки растаниҳо ба воситаи решаашон об ва намакҳои маъданиро ки барои ҳаётшон зарур аст ҷабида мегиранд. Таҷрибаро гузарондем. Қувваи асосие ки реша обро ҷабида мегирад ин чи аст? Фишори решагӣ аст. Реша кадом обро хушум меҷаба мегирад? Оби хунук ё ки оби ширгармро, оби мисол ҳарораташ камтар гармтар. Агар об хунук шавад, агар дар ҳамин ҷа мо агар оби хунука бирезем, мебинем ки дар пробирка кам об ҷамъ мешавад. Барои чӣ? Барои ки оби хунук, гуфти русо, плохо всасывается. То есть ки оби хунук қин ҷабида мешавад. Барои камтарак об бояд хунуки баъд набошад, камтарак ширгармтарак бошад. Оби мисол комнат ҳарорати хонагӣ бошад. Дальше мерем чӣ ҷада? Об мегузаронам. Мисол ҷо овардагия ки барои рустаниҳои ғалладонагӣ ки 1 килограмм моддаи хушк ҳосил кунанд, қариб 300-400 литр об меравад. Яъне ки об чӣ қадар муҳим аст барои чӣ? Растаниҳо. Ва дигараш растаниҳоро инҷа гуфтагия, инҷа омадагия ки растаниҳо дар вақти нашъунамошон об додан дар кор аст. Мисол вақти баҳор мешавад, инҷа вақта об доданашон дар кор аст. А вақте уже мева мекунад, бояд растаниро об натии. Барои чӣ? Барои ки вақте ки ту об метии, навдаҳоу баргҳои дигар зиёдтӣ лишт мебирояд ва ӯ баргҳоу навдаҳои зиёдтӣ оба чӣ кор мекунад? Дар худаш мегирад ва ба меваҳо чӣ меравад? Оби кам мерасад. Барои миқдор ҳамаи чӣ бахша меъёр дорад ва вақт дорад, бахша тайминг дорад.
барои ин ҳам об додани мисол яхе одамон хело мегӯянд ки фақат овушти мисол хушрӯ мебиёд ҳамо чи растаниҳо меваҳошон хушрӯ мешаванд. Не, балки дар вақти чи нашъонамошон об мешон метавонӣ. Вақте ки мева кард бояд об натӣ ки дарахт баргҳои зиёдтиву навдаҳои зиёдтӣ наброяд ки оба ё расход мекунанд. Так ҷаноисаги дар вақти пухтан растаниҳо ба об нисбатан кам ниёз доранд. дар сурати обмонӣ аз ҳад зиёд меваҳо дер мепазанд. бар замми ин ҳолат боиси авҷи чи сабзиzaди навдаҳои нав ба нав мегардад, ки навдаҳои нав ҳосил мешавад ва ин навдаҳои ҳосилшуда чӯбӣ шуда натавониста зимистон онҳоро хунук мезанад, яъне ки хунукшон мезананд навдаҳоро. зироати сабзавотӣ ва растании киштаи боғ гулзор, яъне ки кай об додан мумкин аст, бегаҳӣ об додан дар кор аст. вақте ки афтоби гарм аст, не агар ҳами тоистона ба пеши паркҳо гузарӣ ҳабаро камтарак вақте ки намози аср мешавад, вақте ки бегаҳитарак мешавад, ҳамон вақто обушон метиҳанд. яъне ки ҳавои гарм наву ҳавои камтар салқинда обушон медиҳанд. барои чи вақте ҳавои гарм об метиҳад, ҳамон оби додагитон ҳамаш чи мешавад, бухор мешавад, мерава. ва инчунин чи растаниҳоро бояд зуду кам об натиҳем бояд мо. яъне ки бояд мо растаниҳоро дер об тиҳем, яъне ки бисёр обшон битиҳем. ин вобаста аз обтии растанӣ. яъне ки растаниро мо бояд ҳар рӯз як рӯз пас об тиҳем камкам ки обшон тиҳем неву. например дар давоми як моҳ як бор ки хушрӯ обуш метиҳӣ ки штобе ки ҳамон растанӣ чи хуб инкишоф биёбад. ва барои обтии растанӣ мисол тарзи дурусти об додани растанӣ омадагӣ аст. ки об бояд дар бехи растанӣ оҳиста резад, ки ҳамон об максимально тамом реша баравад. ва барои обёрӣ кардани заминҳо дар қишлоқҳо кадоме агар мисол зиндагӣ мекунед дар қишлоқ кадоме ки мисол рафтагӣ дидагӣ, каналҳои махсус ҳоз кардагиянд, ҷӯйборҳои махсус ҷой кардагиянд ки чикор мекунанд боғ ягон замини пахта, замини гандума чикор мекунанд об метиҳанд. дальше мерем ҳаракати об ва моддаҳои маъданӣ дар рустаниҳо. инаи қисми муякрешаҳои ҷузъи ҷабиш аст. ҷузъи ча? ҷузъи ҷабиш. аз ҷузъи ҷабиш инҷа H2O менависам озима. так ҷа H2O менависам. ҳамин об через муякрешаҳо чикор мекунанд? Ҷабида мешавад ва тарафи чи ҳаракат мекунад? Тарафи марказ. дар марказ чи аст? Рагҳо ҷойгир аст ва тавассути рагҳо ба қисми чи болои замини растанӣ чикор мекунад? Ҳаракат мекунад ҳамин об. таҳти таъсири чи? Фишори решагӣ. Решагӣ. агар савол тиҳанд ки об ба тавассути чӣ мекаша мегира ба худаш мисол растанӣ? Тавассути қисми муякрешаҳош. ва тавассути чӣ ҳаракат мекунад? Тавассути чи рагҳо. ситавидни трубкишо мегӯянд тавассути ҳавои ба забони русӣ. инам об ва моддаи маъданӣ тавассути муякрешаҳо через ҳуҷайраҳои пӯстлоқ мегузаранд, через ҳуҷайраҳои пӯстлоқ мегузаранд, ба рагҳо мерасанд ва аз рагҳо ба қисми чи рӯи замини растанӣ чикор мекунанд? Ҳаракат мекунанд. муякрешаҳо сатҳи ҷабандаи решаро чикор мекунанд? Аз 50 то 100 адад чи зиёд мекунанд. агар ҳами оли анатомияи одама мегузарем, ҳами дар рудаи одама чи аст? Муякрешаҳо ҳастанд ва сатҳи ҷабиши рударо зиёд мекунанд. ҳамин хел муякрешаҳо дар решаро ҳам ҳастанд. мисол ҳамин муякрешаҳо чикор мекунанд? Сатҳи ҷабиша зиёд мекунанд. ба забони русӣ всасывательни поверхности ҳамин решаро чи зиёд мекунанд. аз 50 чанд мартиба зиёд мекунанд. агар ҳамин муякрешаҳо намешинанд, мисол просто хали хати рост мешидак, конечно чи об кам ҷабида мешидак. барои инкишофи реша чӣ дар кор аст? нуриҳо дар кор аст. нуриҳо ду хел мешаванд: нуриҳои органикӣ ва нуриҳои чи маъданӣ. ба нуриҳои органикӣ дохил мешавад торф, пору, саргини парранда. ба нуриҳои маъданӣ дохил мешавад нуриҳои нитрогендор, нуриҳои фосфордор ва нуриҳои чи калийдор. нуриҳои органикӣ аз калимаи организм гирифта шудааст ва дар натиҷаи чи
фаъолияти ҳаётии рустаниҳо ва ҳайвонот ба вуҷуд меояд. Яъне ки ҳайвонот, барг мисол ҳайвоноти мурдашуда вақте ки мемуранд дар болои хок таҳти таъсири бактерияҳо, микроорганизмҳо ҷазир пусида карда мепусанд ва ҳамё нуриҳои чиро ташкил медиҳанд? нуриҳои органикиро ташкил медиҳанд. ин нуриҳои органикӣ сохтори хокро беҳ мегардонад. Яке аз нуриҳои маъмултарини органикӣ и пору мебошад. Пору ин ҳаматон медонед. Ҳамин поруро мисол аз саргини парранда, гову дигар чизҳо мегиранд, дар замин мечошанд, штобе ки чи ҳосилнокии замин зиёд шавад. ин ҳаматон медонед. Дар пору моддаҳое мавҷуданд, ки дар таркибашон чӣ доранд? Нитроген доранд, фосфор доранд, калий доранд ва ин элементҳо бошад ҳосилхезнокии хокро зиёд мекунанд. пору як асбоби низ дорад, ки вақте мо поруро дар замин мисол мечошем, замин пору мечошем. пору сразу эффект наметиҳад. барои оне ки эффекти ҳамин пору, яъне ки эффекте ки ба растаниву ҳосилхезнокии замина зиёд кунад, дар вақт дар коре ки ҳамон моддаҳои органикие ки дар таркиби пору ҳастанд таҳти таъсири микроорганизмҳо чикор шавад? Вайрон карда шавад ва ҳамун вақте ки вайрон мешавад дар хок чӣ мешавад? Ҷавида гирифта мешавад ва ҳосилхезнокӣ зиёд мешавад. Барои ҳамин зарани пешакӣ поруро бар замин медозанд. барои ҳамин инҷо нависаги ки деҳқонон поруро тирамоҳ медозанд, штобе ки то баҳор уже таҳти таъсири бактерияҳо чико кунад? Ба хок ҷабида шавад, гирифта шавад. Яъне ки пору таҳти таъсири микроорганизмҳо мепусад ва чи ба таркиби хок дохил мешавад ва дар натиҷа ҳосилхезнокии замин зиёд мешавад. барои вақт поруро чи дар аввали тирамоҳ ба хок даровардан дар кор аст. Сразу мисол агар баҳор шумо дар замин мисол ягон шишномданӣ боше, сразу ҳамон баҳор агар пору бичоше ва эффект конечно наметиҳад. вақт дар кор аст. нуриҳои маъданӣ гуфтем, нуриҳои маъданӣ ба нуриҳои нитрогендор, нуриҳои калийдор ва нуриҳои фосфордор дохил мешавад. Ба нуриҳои нитрогендор дохил мешавад карбамид, сулфати аммони ва селитра. дар об хуб ҳал мешаванд. аз ҳамин сабаб пеш аз кишти баҳорӣ ба замин чӣ меандозанд? Пеш аз кишти баҳорӣ нитроген сабзиши поя ва баргҳоро метезонад. Яъне ки дар об хуб ҳал мешавад. барои вақт пеш аз кишт дар замин мечошанд селитрара ки чи ҳосилхезнокии замин зиёд шавад. нуриҳои калийдор. Ба нуриҳои калийдор дохил мешавад сулфати калий, нитрати калий. Сулфати калий ва нитрати калий. нуриҳои калийдор дар об хуб ҳал мешавад. нуриҳои калийдорро дар аввали баҳор пеш аз кишти баҳорӣ ба замин меандозанд. Инам дар ёдтон бигиред, савол мебиёд. нуриҳои калийдор ва нитрогендорро пеш аз кишти баҳорӣ дар замин чикор мекунанд? Меандозанд. поруро бошад тирамоҳ. нуриҳои калийдор сабзиши чи реша, лунда, пиёзакро метезонанд. нуриҳои фосфордору калийдор тобоварии растаниҳо ба хунукӣ зиёд мекунанд. Яъне ки барое ки сармошон назананд, чи нуриҳои калийдор дар кор аст. Яъне ки нуриҳои калийдор чикор мекунанд? Кадомаш калийдора сармотобоварии растаниҳо зиёд мекунанд. нуриҳои нитрогендор чикор мекунанд? Сабзиши поя ва баргҳоро метезонанд. ба нуриҳои фосфордор дохил мешавад нуриҳои суперфосфат. дохил мешавад чи? Суперфосфат. нуриҳои фосфордор дар об суст ҳал мешавад. аз ҳамин сабаб бо пору хок дар фасли тирамоҳ ба замин ворид карда мешавад. нуриҳои фосфордор пухташавии меваро метезонад. нуриҳои фосфордору калийдор тобоварии растаниҳо ба хунукӣ зиёд мекунанд. ина бояд шумо дар ёдтон бигиред ки кадом вақт
барои чӣ нуриро ба замин меандозанд. Инҷа подробно ҳамаш навистагӣ аст. Ира бояд бихонӣ, ҳаминҷода аксентировать кунӣ вниманиятона ки кадом нурӣ кадом вазифаро эҷро мекунад ва кадом вақта ба замин андохта мешавад. дар шакли моеъ андохтани нуриҳо дар давраи нашъунамои растаниҳо ира мегӯянд ғизодиҳии иловагӣ мегӯянд. Ира ба забони русӣ прикормка мегӯяндш. Яъне ки мо ба растанӣ чӣ ғизои иловагӣ метиҳем. Кроме того, что ки вай аз замин чизе ки дар кора мекаша мегире вақтча, мо чӣ ғизои иловагишо метиҳем. Нафаскашии реша. Ҳамин нафаскашӣ маънои чиро дорад? Нафаскашӣ маъноеро дорад ки оксигенро фурӯ мебарад ва гази карбонро чӣ мекунад? Хориҷ мекунад. Реша нафас мекашад. Мисол агар гирем, дар ҳамин опыт нишон дагия ки мисол агар пробиркаи пустоя бигирем, дар таркиби чӣ ҳастай? Оксиген ҳастай. Дар таркиби чӣ? И оксиген ҳастай. Оксиген месӯзад. Оксиген чӣ мекунад? Месӯзад. Оксиген месӯзад. Вақте мо алов мекунем, спичкара гугирд алов мекунем, гугирд сӯхта истад. Ин маъноеро дорад ки дар таркиби ҳамин пробирка оксиген мавҷуд ҳаст. Баъд чӣ кор мекунем мо? Баъд мо мегирем решаро дар таркиби пробирка медозем ва реша чӣ кор мекунад? Одара нафас мекаша ва CO2-ро хориҷ мекунад. CO2-ро хориҷ мекунад. Дар даруни пробирка фақат чӣ ҳастай? CO2 ҳастай. Ва вақте мо гугирда дар даруни пробирка медозем, гугирд чӣ кор мекунад? Мемурад. Барои чӣ? Барое ки CO2 намесӯзад. CO2 намесӯзад, яъне ки гази карбонат намесӯзад. Ин маъноеро дорад ки оксигени мавҷудбудаи даруни пробиркаро чӣ гирифтак? Реша дар худаш кашид гирифтак. Реша оксигени даруни ҳаминро нафас кашид ва CO2-ро хориҷ кард. CO2 чӣ кор кард? Вақте ки мо гугирда медозем, гугирд намесӯзад. Ин маъноеро дорад ки дар даруни пробирка оксиген дигар вуҷуд надорад. Оксигенро чӣ кор кард? Нафас кашид гирифтак. Дута выражение ҳасте ки нарм кардани заминро баъзан обёрии чӣ мегӯянд? Хушк мегӯянд. Нарм кардани побел кардани замин, вақте побел мекунӣ, тов мети мисол ҳаво медуря, ира мегӯянд обёрии хушк мегӯянд. Яъне ки ҳамчун ранги ҳамин об доданам чизи хеле важне вақте ки мо яъне ки ҳаво дар коре ки растанӣ чӣ кунад? Инкишоф биёбад. Бояд выражение ба ҷои ду бор баъд об мондан, як бор нағз нарм кардани замин беҳтар аст. Ин выражениҳо дахл дорад ба чӣ? Ба нафаскашии реша. Кадом таҷриба нишон медиҳад ки реша нафас мекашад? Ин таҷрибае ки дар расм омада шуда аст. Тағйири шакли реша. Тағйири шакли реша чанд намуд мешавад? Якумаш бех мева ё решамева лунда бех ё лундаи реша, решаҳои махсуси паҳлӯи часпони ашақа, решаҳои иловагӣ, бактерияҳои лундарешагӣ. Яъне ки реша вақте ки шумо дарахта мебинед реша дорад, ин маъноеро надорад. Мисол инами сабзиро мегирем, ирам реша ҳай. Шалғамро мегирем, ирам реша ҳай. фаҳмед? Яъне ки реша чанд намуд метавонад шида. Ҳаминро чӣ мегӯянд? Тағйир мегӯянд. намудҳои чӣ? Реша чанд намуд тағйир дорад, чанд намуд шакл дорад вақтча. Якум гуфтем бехмева. Ба бехмева дохил мешавад чӣ? Сабзӣ, турб, шалғам, лаблабу ва ғайраҳо. Бисёртар дар растаниҳои дусола дида мешавад. Дусолада. Соли якум мисол барг растанишон мебурояд ва соли дуюм чӣ мешавад? Соли якум решаҳошон меафзояд ва соли дуюм бошад чӣ мешавад? Барг қисмҳои рӯизаминишон. Яъне бехмева дар бисёри ҳолатҳо чӣ аз решаи асосӣ ҳосил мешавад. Гуфтем ба бехмева чӣ дохил мешавад? Сабзӣ, турб, шалғам, лаблабу ва ғайраҳо. Ё чӣ ҳастанд? Ё бехмева ҳастанд. Растаниҳои бехмевадор асосан чӣ ҳастанд? Дусола ҳастанд. Соли якум гул накарда танҳо бехмева ҳосил мекунанд, яъне ки якум намишон ҳосил мешавад ва дар соли дуюм дар ҳами бехмеваашон чӣ? Бисёртар моддаи органикии ғизоӣ захира мекунанд ва дар соли дуюми ҳаёташон аз моддаҳое ки дар ҳаминҷа захира кардагӣ ҳастанд истифода гул мекунанд,
мева мекунанд ва тухм мебароранд. Ира меган растаниҳои чӣ? Дусола. Ба растаниҳои дусола пас аз ҳосил кардани меваю тухм хушк мешаванд. Фаҳмидем? Значит, бехмева чия? Бехмева решаи асосия, ай решаи асосӣ ҳосил мешавад. Бисёртар растаниҳои дусолаанд. Растаниҳои дусолаанд. Соли якум чӣ кор мекунанд? Бехмевашон ҳосил мешаванд. Дар ин бехмевашон моддаи органикиро захира мекунанд. Ва соли дуюм чӣ кор мекунанд? Барг ва дигар қисмҳои рӯизаминишон инкишоф меёбад. Дальше мерем. Як дақиқа мо планшет зарядим ки зарядиш тамом шудеста. Як секунд. Дим тағйирёбии шакли реша и лундабех ё лундареша мебошад. Лундабех ё лундареша аз чӣ? Аз решаҳои паҳлӯӣ ё решаҳои иловагӣ ҳосил мешавад. Яъне ки чӣ? Решаҳои паҳлӯӣ. аз решаҳои паҳлӯӣ ҳосил мешавад. Аз решаҳои чӣ? Паҳлӯӣ ҳосил мешавад. Агар моддаҳои захиравӣ дар решаҳои паҳлӯӣ ё иловагӣ захира шавад, дар натиҷа чӣ? Лундабех ё лундареша ҳосил мешавад. Мисоли лундабех чӣ аст? Картошкагул, яъне гули кавкаб, қосидгулак ва батат, картошкаи ширин ё лундарешаанд. Ира бояд шумо аз ёд бидонед. Яъне ки бехмева и решаи асосӣ аст. Лундареша и чӣ? Вақте ки моддаи органикӣ дар решаҳои паҳлӯӣ захира шавад, ира меган лундабех ё лундареша. Решаҳои махсуси часпони ашақа. Ин ҷода оварда шудааст. Ашақа решаҳои чӣ доранд? Часпанда доранд, ки ба поя ё ки ба ягон навда, ба ягон девор мечаспанд ва баргҳоро чӣ? Тарафи рӯшноӣ мебароранд. Тарафи чӣ мебаранд? Рӯшноӣ. Офтоб боша агар, тарафи рӯшноӣ ҳаракат мекунанд, чунки ки нурҳои офтоб бисёр барасашон. Иҷара мехонем. Дар рустании ашақа решаҳои махсуси паҳлӯии часпон инкишоф меёбанд ва рустанӣ ба туфайли онҳо ба танаи девор ё дарахтон маҳкам мечаспанд. Бо ёрии чунин такягоҳ ашақа ба боло сабзида баргу пояашро ба равшанӣ мебарорад. Тошта ки ман гуфтам. Ва решаҳои ҳавоӣ дар орхидея дида мешавад. Дар тана ва шохаҳои ғафси дарахтони тропикӣ, и бисёр дар дарахтони тропикӣ дида мешавад, решаҳои иловагӣ месабзанд. Решаҳои иловагӣ бошад, онҳо сабзида решаҳои иловагӣ месабзанд ва вазифаи такягоҳро иҷро мекунанд. И дар орхидея дида мешавад. Дар орхидея дида мешавад. Ва бактерияи лундарешагӣ, яъне ки дар танаи ҳамаи решаҳо бактерияҳо ҳосил мешавад. ира карнивии клубни мегӯянд ё ки бактерияи лундарешагӣ. Аз ҳаво агар мо таркиби ҳаворо бигирем, ҳаво аз чӣ иборат аст? Аз оксиген иборат аст, аз нитроген иборат аст ва дигар газҳо. Дар оянда мефаҳмонам. Просто бидонед ки дар ҳамаи таркиби ҳаво нитрогенам мавҷуд аст. ҳамин бактерияҳо нитрогене ки дар таркиби ҳаво аста чӣ кор мекунад? Дахилаш мегирад ва дар ҳамин замин чӣ кор мекунад? Места. Ҳамин ба ҳамин метод
нитрогени заминро чикор мекунад? Зиёд мекунад. Аммо медонем ки мо нуриҳои чӣ дорем? Мо нуриҳои нитрогендор дорем. Нуриҳои чӣ дорем мо? Нуриҳои нитрогендор дорем ва нуриҳои нитрогендор чикор мекунад? Сабзиши поя ва баргҳоро чикор мекунад? Метезонад. Ва ин маъноеро дорад ки ҳамин бактерияҳои лундарешагӣ нитрогени ҳаворо мегиранд ва нитрогени чӣ заминро зиёд мекунад ва ҳамин тариқ ранги нурӣ истифода бурда мешаванд. Ва барои ҳамин вақте ки замин агар форашон ҳосили хезиш зиёд кунанд, замина мисол чикор мекунанд? Юнучқа мекоранд ёки себарга ёки юнучқа мекоранд ё себарга ё юнучқа мекоранд ва ҳамин чиз ба чӣ оварда мерасонад? Дар решаҳои ҳамин себарга юнучқа бактерияи нитрогендор ҷамъ мешавад, нитрогени замина зиёд мекунад ва ҳосилхезнокии замина чикор мекунад? Зиёд мекунад. Ва соли дигар чӣ мешаванд? Ягон дарахт ёки ягон кишти дигар мекунанд, ҳосилхезнокиш зиёд мешавад. И буд бактерияи лундарешагӣ. Ба канали мо подписатся кунед. Мавзӯъ хеле калон буд. Мавзӯъ хеле камтар душворам ҳастай аз ҳисоби объёмаш. Неки гап не. Агар хушро ҳамин презентация мара бихонед, презентация ман дар телеграм канал мепартом. Презентацияро бихонед ва китоби агар дарсира, дар китоби дарсӣ хеле қин фаҳмондагӣ терминои қин дорад. Ҳамин презентацияро ман дар группа мепартом. Бихонед, ягон ҷои қин надорад. Ва ин мавзӯъро чӣ хел айхед кардан мумкин аст? Мавзӯъро хонде бо чикор кардан? Бо тест кор кардан накора. Дар ин магазинҳо китобҳои тест аз биология аст. Варо чикор мекунед? Мегиред ҳам тестҳоро кор мекунед. Тестҳои аз ҳамин мавзӯи реша меёбед, ҳамун тестҳоро кор мекунед ва ҳамин хел чӣ мавзӯъро укрепят мекунед, дар сартон меқапад. Ба канал подписатся кунед, лайк монед, комментария нависед. Ба шумо бурдборӣ. Агар савол дошта бошед, дар комментария нависед. Саломат бошед.